Салом дӯстони азиз, мана инҷа видео отчёт, фото отчёт ҳозир ман ба борои ки мо заказ кардем духтаро раҳмати калон ки давирид ва даромада заказ кардитон бизнес худа сар кардитон не обязательно да аз он буни валбрес ми ипе дорид надорид ҳаракат кардитон худованд илоҳӣ бараки кори шумоҳо ятиад манамин заказо дарунашанда бори моям ҳаст духтаро ози фото отчёт тарафдагӣ ҳар ки ватсапаш ба ман мепартон насиб иншоалло рӯзҳои наздик омада мерасад. Ассалому алайкум дӯстони азиз, бонувон рӯзи ҳаматон ба хайр бошад. Як бори дигар имрӯз хостам дар бораи интернет магазин камтар барои шумо маълумот диҳам. Саволо хеле бисёр аст. Граждани Россия нестим, ИП надорем, чӣ хел бояд кор кунем? Интернет магазин не обязательно ки шумо фақат дар Азону, Валбресу, Яндекс Маркет кор кунед духтаро. Авито, дар Авито фақат ҳамин бо номери телефонатон регистратсия мекунед. Ягон ҷои душвориш нест. Тариқи ватсап группа, телеграм группа, ютуба видео када мепатоед ҳамин ранге ки манам баъзе мехе детски либосома ки видео када партофтагӣ. Шумо ям метавонед амихе аз производитель як лохт оптови товар харида рознични болошба монда фурӯхтана. Недавно мананда детский товарам буд, производстве Турция Зара, як зани тоҷик ки дар Подмосковья зиндагӣ мекардиянд духтаро. Раньше Авитова савдо када гаштагӣ будиянд, хеле либосҳои кӯнаям фурӯхтагӣ гуфтанд, навам фурӯхтагӣ. Боз мана полни оптови цена ҳамаша харида гирифтанд. Ози худам ба ягон мушқул мондагиш не. Духтаро чанд кас мана видеои мана мебинанд, аз ҳамин тариқи ютуб омадан харидорӣ кардан раҳмати калон. Бо пурсидан насиб иншоалло чӣ хел ки видео дар сар дидед бори мо боз дар роҳ баромада истодааст. Рӯзҳои наздик бо мебиёд распаковка мекунем иншоалло духтаро. Бояд интернет магазин кушоед. Барои шумо ҳозир ман камтар оддӣ содда када мефаҳмонам духтаро. Ҳамин занҳое ки дар Россия зиндагӣ мекунанд, бисёриҳо аллакай дар ҳамин группаҳои Феберлику, Атоми бо ҳар намуди интернет магазинҳо шумо духтаро хуш шудагӣ группаҳонда ҳастед. Шумо ҳам аз ҳамон группа боз як группаи дигар ташкил мекунед. Интернет магазин, номи магазинатона мемонед. Активна каждый ден ҳамин товара мемонед духтаро. Конечно ин имрӯз сар кардид пагоҳ уже просто ҳамто пул худаш намебиёд. Камтар агар меҳнат кунед, агар активни ҳама кор бошед, агар ҳамаша ба даст оварда метавонед духтаро. Ҳастанд занҳое ки просто дар хона нишаста ҳамин гирду атрофу худашон ба мефурӯшанд, наздикони худашон ба мефурӯшанд. Он товарое ки аз Турция мебиёд духтаро, агар штучни донабай мехарам гӯед, агар замин 2000 боло аст, вообще та оптови ин чизое вообще копейкава мегиред шумоҳо. Баъд як пачка ду пачка гиром аввал наздикони худатон бифурӯхта ёд мегиред, баъд оҳиста оҳиста бора бисёр гирифтан ба ҳаракат мекунед. Ин ҳамаш аз хона нишаста тариқи телефон. Дар инҷа ягон ҷовиш пули худатона наметиҳед, бекора ягон чиз сарф намекунед. Он товарое ки чизое ки либоси кӯдакона ки мехаред, либоси кӯдакона ҳама вақт дар ҳама ҷо дар кор аст. Ҳамин хел кор ҳаст духтаро. Шахсан ман худам он кор кунамам ҳаст группаҳое ки да Феберлик чӣ хеле ки гуфтам дар ҳама ҷо ҳаст. Худатон боз як группа ташкил мекунед. Аз ҳамин 100-200 одам ҳаст пайдо мешад ки 1-2 товари шумоя мехарад, фоидава мебиёред. Аз ин гуфтани ман ё ки шумоя таклиф кардан барои ман ягон фоида намерасад. Лекин ҳастанд занҳое ки дар хона нишаста хаёлашон кор кунанд, пул ба даст биёранд духтаро. Ҳамин роҳҳо ҳаст. Ман лишна худамам ҳамин хе коро ки машғул мешам, хонава нишаста кӯдаки майда катем. Вақте ки ҳаракат мекунед духтаро, рано или поздно вот прямо получаете свои результаты. Поэтому
ҳаракат кунед. ҳеҷ вақт як кора накарда ё сар накарда ҳамин намешад нагӯед. бисёре ҳаст ҳамин окружени мананда ман мегӯям давай ҳамин кора кунед ё ки ман ёд метиҳам давай ҳамин кора кунем хай сар намекунанд кора мегӯянд не намешад ё ки намешад ман вая куҷо мефурӯшам ким мефурӯшам. ҳамин як кора ки ҳамин як совети ман барои шумо занҳои азиз ҳамин як кора накарда ҳеҷ вақт нагӯед ки ҳамин кори ман намешад ё ки наметавонам гуфта. но конечно агар ки вақте ки сар кунед осон нест. осонам ҳаст вақте ки агар шумо ҳамин дар пеши худ мақсад гузошта ҳамин кора ман мекунам то ҳамин кора мерам гӯед агар баъд мерасед иншоалло мерасед. ман ҳоло як ҳамин характери бад дорам ки дар ҳамин калам ягон чи омад амона пеш маслиҳат мекардам. ман гапа росташ пеш ҳар ки маслиҳат мекардам ихе кунам ё ки мешад ё ки намешад. агар ҳамин як кора сар мекардагӣ бошеду бо ҳамин як 5-10 нафаре ки ҳамин гирду атрофи худатонанда ҳаст например хоҳаратон авсунатон да ягон эси осунатон дугонатон ки маслиҳат мекунед аз ҳамин як 5 кас ба гуфтед 5 хеминини сари шумо медарод акадомиш сар кардана намедонед баъд зини абаҳраш меброед. но вот конца концов ман ҳамин як вая фаҳмидам ки то як коре ки мехоҳӣ аз дил мехоҳӣ бояд вай кора ҳеҷ кас ба нагӯ бояд ҳамин кора сар кун тонисте баъд ягон кас ба гӯ. ҳамин гап рост аст духтарон. ҳамин вақте ки дар сари ман ҳамин ягон гап мебиёд ягон кор мебиёд ки ман аз ҳамин таҳти дил мегӯям ман худам ба ҳамин ваъда метиҳам ки ман ҳамина мекунам мегӯям баъд мекунам ҳамина. но конечно ягон коре ки нав сар кардам осони ягон чера ба даст намебиёрам. баъзе мешад ҳамихе абаҳраш мебромадагӣ мешам ирав мегӯям аз ҳамиқа фоида мемонда бошад ҳамин ман ба чӣ фоида мемонад мегӯям худама назарногир мегирам ҳамихе сумои камба пулои камба. ҳамин ки агар ки меҳнат кардам ҳамон пулои кам баракаташ хеле дигар хеле аст духтаро. ман хеле аввалиҳо пештаро як савук будам ихе гапу кора бисёр тез аз даст медодам. агар ки ман ҳамин як кора ҳозир ки сар кардам мекунам мегӯям ҳамин меғалтам мехезам лекин ба охираш рафта расидам. чанд коре ки сар кардам албатта душвор буд лекин аз рӯҳдаш баромадам. барои ҳамин духтаро барои шумо як маслиҳат медиҳам. хеле гуфтам аз ин кор кардани шумо барои ман ягон ушқум фоидаам нест ё нам нест. он коре ки ман мекунам аз хона нишаста ҳастанд занҳои имрӯзо барои ман бисёр занг мезананд занҳо гап мезанем мегӯянд ки хай муаззама ҳамихе кор кунам чӣ хел мешад ё ки ихе кунам гуфта маслиҳат мепурсанд. ҳастанд занҳое ки ҳамин коро ки машғул мешаванд духтаро аз хонаам нишастаам кор карда мешавад. замона хеле пешрафтагӣ духтаро замона хеле тараққӣ кардагӣ интернетӣ шудагӣ ҳама ҷо бо тариқи интернет куҷо ки ҳозир як чизе ки мехарам мегӯӣ аз ҳамин ҷои штат ҳама чиза харида метавонӣ. барои ҳамин духтаро ман боз як производитель Турция фирма Zara ин прямо аз производитель аст духтаро. борое ки дар телеграм ҳаст дар поёни комментария телеграма закрепид мекунам. дӯстони азиз занҳо дар омада подписатсия кунед тамошо кунед духтаро. ҳамин хел товарҳои детский ҳамин одаме ки намехардагӣ бошадам бовар кунед ки либосҳои кӯдакона ҳамихе хушрӯ базебас качестваш хеле олӣ дараҷа аст. намехардагӣ одамам харидорӣ мекунад. фикр кунед агар ки барои шумо товарҳои оптовӣ дар кор бошад дар номерои ман нависед духтаро. прямо аз поставщикое ки производители Турция ҳаст духтаро барои шумо ман харидорӣ карда метиҳам. боқӣ дар паноҳи худованд хонаи обод дошта бошед.